Донишманде дар биёбон ба чӯпоне расид ва ба ӯ гуфт: чаро ба ҷои таҳсили илм чӯпонӣ мекунӣ? Чӯпон дар ҷавоб гуфт: он чи хулосаи донишҳост, ёд гирифтаам. Донишманд гуфт: хулосаи донишҳо чист? Чӯпон ҷавоб дод: 5 чиз аст. То рост тамом нашудааст, дурӯғ нагӯям. То моли ҳалол тамом нашудааст, ҳаром нахӯрам. То аз айбу гуноҳи худ пок нагардам, айби мардум нагӯям. То рӯзии Худо тамом нашудааст, ба дари хонаи дигаре наравам. То қадам ба биҳишт нагузоштаам, аз ҳавои нафс ва шайтон ғофил набошам. Донишманд гӯш карду гуфт: ҳақ ки тамоми улумро дарёфтаӣ. Ҳар кас ки ин 5 хислатро дошта бошад, аз оби ҳақиқати илму ҳикмат сероб шудааст. Азизон, ин ҳикояро ба дӯстонатон паҳн кунед ва агар ин навор ба шумо писанд омада бошад, пас ба саҳифаи мо обуна шавед, то ки аз наворҳои нав ва фоиданоки мо бохабар бошед. То дидори оянда.